одат дорум як гала автобус гузашт, аммо автобусе ки Эминён меравамада дар кора як дона намегзара. Дар Мотам шомбу шуним ки нами ахси корайда агане я вақте ки нами дар кор набоша ку ба пеши 20 ҳаму Эминён меоя мегзара. Нами пай ҳам Эминён меоя. Ҳозир мада дар корай ҳамаи автобусҳо омадастанд, аммо автобуси Эминён намебинем. ахси корай чӣ ба ҳам хеле меша? Ман ҳайронам. Ман инҷо 15 дақиқа ждат дорам. Агар ман меомадам камакак ждат мекардам, автобус меомад ку ман уже рафта будам расида будам Эминён. Чӣ балки Эминён ай хонаи мо дур нест, ай наздик ай. Аммо я чанд остановка ай не ки намеоя. Як дона ҳам наомаде. Мо дуз мешавем, шаб маҳтошав мешава. Оля ма дер мекунам, чӣ бома иқа хима фасон кардам, иқа карфар кардам, иқа макияж кардам, иқа хима задам куштам. Прикинь, як каскада қариб ним соат ждат кардам и автобуса хайрат ки омад. Накашиштам. Надеюсь, ки успеет мекунем. Ба иқа тайёр шавим. Метро мешинем да корабль. Я чанд дақиқа дига вақт дорам. Дақам дуо кунӣ. ҷанам ба худо сағираи хираи шуми намешудани буда яку ай қафои ма омадест. Ман гуфтам бирадар шайҷабо омадест ай қафо. Ма омадам расидам дӯстони азиз. Самое главное дер накардам, хай успет кардам. Ҳа каскада давида када омадам. У бачаи деунаини нормалия мами а каскада давида када ҳам пеш ма хидма омадест. Ай ҳаму худи ҳаму остановка ҳами айдамум дивиш када ба ҳаму автобус ай автобус ҳами қара ҳай ма омадам. Ай хафои ма омадест ҳам пеш мамасай ба омадай. Да, они мне омадай, мегаки типа можно с вами пообщаться, типа вы мне понравились. Мам гашим в том чана солай, в май ты колонн чана солай, хале ма бистягам бистадым меша, ма в тома бисташ солай, в май ты гав сол колонном гуфтум, ты кто такой, давай до свидания, Фируза Катим, до свидания. Напиши ма куда ки гуфтум, бра, амсим соли хидат био, гуфтум ай кафой май канайо. Омадест мега ҳеҷ гап надора мега зато ту майда метои мега диуна чанд қапасаш ку уже тарсидам гуфтам ами телефони мара дизидаи набош хатя телефони хичам ами айфон буд айфони намедам 11 буд чанд буд гуфтам ай худаш 11 ай 13 мара телефон ма дизидани ай диуна чам думдум омадест ай барбабарам чашмои ту хушуай мада чашмои ту ошидам фалон шидам бесмадон шидам мегум диунаи чӣ брат давша ҷа мегум ту да пеш ма куда ки дурузай да гӯшир мебра диунаи мегум ай ту медони ма ту чанд сол калон мега ҳеҷ кона мекунам 6-7 сол мега ҳеҷ гап надорад брат давша гуфтам ҷа ма хидам сарос ма дер мондестам омадест ай да то ба ҳамин ҷара омад гашам гуфтам бош гуфтам ҳозир пеш акам янгам рафтестам гуфтам ҳозир ма акама занг мезанам мебурай нигоҳ чӣ кор мекуна гуфтам омадест ай наметарса я намуд вая ки ба омадам дар иҷа сразу Фируза Кати акай Эмра Кати дурни корабль дар омадем баъд аунҷо инсон нигоҳ кард мо ин тараф омадем ва нест шида диуна дар корабль раҳаш намедоданд